салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Somoniyon TJ. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр. Дар як мавзӯи муҳим хостем ки видео кунем ва камтарак ба шумо информатсия пешниҳод кунем. Оиди продлит кардани регистратсия дар Федератсияи Русия ва оиди продлени баъди трудовой договор дар Федератсияи Русия. Бисёри нафарҳо дар ҳамин мавзӯъҳо дар видеои охирони мо савол пешниҳод карданд ки оё ростае ки дар Федератсияи Русия дигар регистратсия продлит кардан намешавад. Не, бародарони азизу гиромӣ қадр, дар мавзӯи продлит кардани регистратсия ягон тағйироти иловаҳои нав ворид шидагӣ нест ва чӣ хеле ки пештар буд ҳозирам ҳамун хеле. Дар мавзӯи продлени кардани патент баъди трудовой договор гирифтан. Хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, бениҳоят саволи хуб пешниҳод кардем. Плюси доштани трудовой договор ҳамин мебошад ки шумо метавонед бе гузаштани граница патенти худтона продлит кунед. Яъне ки то муддати 3 сола муҳлат дорем ки 3 сол граница ногузашта патентҳои худтона ҳарсолаша продлит кунед. Як плюси трудовой договор доштане бародари азиз, баъди шартномаи меҳнатӣ кардан шумо метавонед ки беубур кардани марз патентҳои худтона продлит кунед. Мо хостем ки ҳамин саволи шуморо як видеои аловида кунем ва маълумоти пирра баҳри шумо пешниҳод кунем. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадри мо, агар ки дар ҳамин мавзӯъ ё ки дар ягон мавзӯи дигар бо ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед ки дар комментария бинависонед ва дар видеои оянда видео мекунем, бо саволҳои шуморо ҷавоб мегардонем ва ягон информатсияи полезнира ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. То видеоҳои дигар.